ضمن بازدید مسئولین کارخانه با پدر و مادران اومد به روند استحصال لباس یگانه مکتبی، صفت متاهای استفاده شونده، طرح و نمونه‌های لباس و مطابقت آنها با طلبات سوهای معارف معلومات مفصل پیشنهاد نمودند. ярмаркаи либоси мактабӣ дар доираи фаъолияти сито доид ба назорати истеҳсол ва харидории либосҳои мактабӣ барои соли 2026 баргузор гардида, ба таъмини сифати маҳсулот ва дастрасии либосҳои мактабӣ барои хонандагон равона шудааст. пас аз шиносоӣ бо фаъолияти истеҳсолӣ модарони хонандагон вобаста ба андоза ва сину соли фарзандони худ либосҳои мактабиро интихоб намуда, онҳоро харидорӣ карданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди чеварони лола яке аз корхонаҳои асосии истеҳсоли либоси ягонаи мактабӣ дар ноҳияи исмоили сомонӣ ба ҳисоб рафта, ҳамасола дар самти таъмини муассисаҳои таълимӣ бо либосҳои босифат ва мутобиқ ба талаботи муқаррар гардида фаъолияти босамар анҷом медиҳад. чеварони лола тӯли 7 сол мешавад ки бо духти либоси мактабӣ машғул ҳаст. дар доираи дастури супоришҳо корхонаи мо асосан бо духти либоси мактабӣ машғул мебошад. ҳамарӯза хонандагои ноҳияи исмоили сомонӣ омада аз мо либоси мактабӣ харидорӣ карда истоданд. дар корхона тамоми марҳилаҳои истеҳсолот бо риояи талаботи сифат амалӣ гардида ба истифодаи матоъҳои босифат ва духти стандартӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. айни замон дар корхона 30 нафар занону бонувон бо ҷои кори доимӣ таъмин буда ба духти либосҳои ягонаи мактабӣ машғул мебошанд. фаъолияти корхона дар баробари истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ барои таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва дастрасии шуғли занон низ саҳми назаррас мегузорад. ҳамасола ба оғоз шудани сол мо ба фарзандони худ омада аз маркази корхонаи лола харидории либоси мактабиро мекунем. хеле ки мебинем сифати либосҳо хеле нағз мебошад ва маблағашон ҳам дастрас мебошад. ман ҳамчун волидайн тӯли 4 сол мешавад ки аз маркази лола харидории сару либос мекунам. сифаташ хеле хуб мебошад ва кафолат медиҳам барои сару либос, барои сифаташ ки хеле нағз аст ва барои фарзандони мо хуб аст. дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби чеварони корхона зиёда аз 16 000 ҷуфт либоси ягонаи мактабӣ омода гардидааст. маҳсулоти истеҳсолшуда барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ пешбинӣ гардида, бо сифати баланд ва нархи дастрас ба фурӯш гузошта шудааст. ҳама рӯза сокинон ва волидайни хонандагон метавонанд ба корхона ташлиф оварда либосҳои ягонаи мактабиро мустақиман аз истеҳсолкунанда харидорӣ намоянд. ба гуфтаи масъулини корхона, чунин иқдомҳо барои дастрасии истеҳсолоти ватанӣ, таъмини хонандагон бо либосҳои босифат ва сабук намудани хароҷоти оилаҳо дар арафаи соли нави таҳсил мусоидат мекунад.